бародаро ғуноҷини чорнапёсре якумзой. Якум гусалашай нав зойдаге. Ин гусалачаш шераки нарак, нар гусалаш буқачаи конкретни ба қувват зойдаге. Гусалачаш 4 рӯзаи бародаро. 8 литр шир дорад. Беғайр аз гусалачаш 8 литр додестай бародаро. Ғуноҷина хушрӯ тамошо кунед, ғуноҷини фермагиай. Тоза чорнапёсрай. чочакҳои осонҷӯш дорад. ба ҳазор як гӯдак меҷӯшаша бародаро. айқафҳои синааш бародаро. 4 чочи хушрӯ дорад бародаро. ин гусалачашай. шераки нарака гова хушрӯ тамошо кунем бародаро. кида маъқул бошад занг зане, иншоалло муомила мекунем. одами молкун иншоалло раҳматша мегӯяд. ин ҳамин гусалачаи сумша мебурорад. одаме ки меҳнат мекунад камтар пас сумша ин ҳамин гусалаш мебурорад. қафош паҳмаки бародаро гови қирғизиай. сеюм гусалашай нав зойдагиай. зойданша як ҳафта шудагиай бародаро. 18 литр шир дорад. беғайр аз гусалаш бародаро 15-16 литр гарантияш хати бародаро. беғайр аз гусалаш 16 литр шир гаранти дорад. гусалачаш ғуноҷинча бародаро. беҳад моли тозаи нашод саломативу аҳливу осонҷӯшида гап надорум бародаро. ҳозир ҷӯшиданошам мебинем. шириш ранги қаймоқай бародаро. касе иншоалло ҳами гова мегира раҳматша мегӯяд. ширша мехӯра раҳматша мегӯяд. шириш ранги қаймоқай. не буромадани шириш дар ҳақиқат ранги фантанай бародаро. ҳами хел осонҷӯшеҳай. як гӯдак меҷӯшаша иншоалло касе гира раҳматша мегӯяд. ҳозир айқафҳои сина тамошо кунед. синаи хушрӯ дорад бародаро. бародаро гова хушрӯ тамошо кунед. кида маъқул бошад занг зане, иншоалло муомила кара метем. касе гира баракат меёвад, раҳматша мегӯяд. бо ҳамин қадар мешавад бародаро. бародаро гови сементали тозаай. нав зойдагиай. зойдагиш 3 рӯз шудагиай. 3 рӯза гусалачаи буралаи тоза зойдагиай. гусалачаш ғуноҷинча. ғуноҷини дуюмзояй. дуюм гусалашай бародаро. дуюм гусалаша зойдагиай. 18 литр беғайр аз гусалаш шир ҷӯшидесем бародаро. 17-18 литр ҷӯшидесем. гова хушрӯ тамошо кунем бародаро. одами молкун иншоалло хушрӯ баракат меёвад. як гусалача улум куне ози. ин гусалачаш маҳкиданои гусалачаш бародаро нашуд аҳли саломатӣ хӯрдан ҳама тарафай як гӯдак меҷӯшаша. беҳад моли аҳли нағза. инаин нашуд ҷӯшиданаш ранги фантан борин шир меберад. осонҷӯшай. айқафҳои синаш тамошо кунем. янамуд гови сершири зурай. иншоалло касе гира баракат меёвад. як бор дигар гова хушрӯ тамошо кунем бародаро. бародаро ғуноҷини якумзой. якум гусалашай голиштани тозаи бародаро. нав зойдагиай. гусалачаи ғуноҷинча зойдагиай. гусалачаш ғуноҷинча. ин гусалачаи тоза голиштен зойдагиай. гова хушрӯ тамошо кунем бародаро. беғайр аз гусалаш 18 литр рози ҷӯшидестем.
одами хушрӯ тарбият мекунад, иншоалло 20 литр шир мегирад бародаро. гов дандонои гови нав буровардагия, гов нав 2 сола шудагия. Ин гусалачаш бародаро. гова хушрӯ тамошо кунед. нашод саломативу аҳливу осондӯшида гап нестай. ин айқафҳои синааш бародаро. ҳозир гова ҷӯшиданош ҳам мебинед. ин айқафҳои гов беҳад моли тоза. як гусалача улум кунед. кидем гусалаша. ин ҷӯшиданош бародаро. осон ҷӯшакай. یک بار دیگه برادرها گاوا خوش رو تماشا کنید. کی ده معقول باشد زنگ زنیم برادرها. برادرها گاوی 4 نفیاس ری دویم زوی. دویم گوساله شه برادرها. زویدگی شه 7 ساعت شدگی های. 7 ساعتی نه گوساله های. گوساله چه 4 نفیاس ری غنوجین چه زویدگی های. این گوساله شه برادرها. این گوساله چش 7 ساعتی نه. گوساله چه رو بینه کارتینکه. رنگ کارتینکه چه. او چشم خوش رو تماشا کنیم برادرها. یکم گوساله گشته برادرها. تو 17 لیتر شیر دادگی گو. انشاءالله آدم خوش رو تربیت میکنه. 17 لیتر شیر به حضور میگیره ایگو. حوزی گوه راهگردیاشا تماشا کنه. گردانه بیارین. نه گوساله شه. حوزی برادرها گوه جوشیدناشا میبینه. چهار چی؟ آسان جوش دارد. برآمدن شیر رنگی فانتن است.